салом тамошобинони шабакаи агротех TG. ман Юсуф Азизов. имрӯз ман хеле хурсандам ки ин хабари хушро ба шумо мерасонам. ростӣ ман ҳам мисли бисёриҳои шумо аз дастовардҳои тоҷикон дар арсаи ҷаҳонӣ хеле хурсанд мешавам. вақте ки дар наворҳо оиди дастовардҳои тоҷикон суҳбат мекунем, бисёр вақт мебинем ки ҳарчанд бисёр кам бошанд ҳам, лекин ҳастанд онҳое ки дизлайк меунанд, яъне онҳо аз ин хабарҳо хурсанд нестанд. ба ин нигоҳ накарда мо кӯшиш мекунем ки хабарҳои хушро ба шумоён расонем. ва инак хонандагони тоҷик 2 медали тилло дар олимпиадаи умумирасиягӣ оид ба инженеринг техникаи роботӣ роботлига дар шаҳри Уфа ба даст оварданд. 2 ҷойи аввал дар сар додани планёрҳо ин аппаратҳои парвозкунандаи бемотор мебошанд. медали тиллоро Азамҷон Маҷидов ва медали нуқраро Раҳмихудо Шукрихудоев соҳибӣ карданд. дастаи тоҷикон дар ҳайати Даниел Умаров, Оқил Чиллаев ва Ёқуб Файзуллоев ҷойҳои якумро дар мусобиқаи гурӯҳӣ ба кор даровардани машинаи Голдберг, запуск машини Голдберга соҳибӣ намуданд. дар ин мусобиқаи роботлига зиёда аз 450 нафар иштирокчиён аз Россия ва дигар ҷумҳуриҳои СНГ иштирок доштанд. тӯҳфаҳоро ректори Университети нефтӣ техникии давлатии Уфа Рамил Бахтизин ба иштирокчиёни тоҷик тақдим намуда қайд намуд, ки бисёр хурсанд мешудам ки шуморо дар қатори донишҷӯёни университети худ бинам. тоҷикистонро хонандагони Академияи менталнаи арифметики Империяи знанияи шаҳри Душанбе муаррифӣ карданд. академияи номбурда тирамоҳи соли гузашта дар вақти баромади триумфалии 2 хонандаи ин академия Ёсуман Исмонова ва Манижа Тошболтаева дар шоу барномаи одамони ҳайратангези телеканали Россия 1 шӯҳрати худро ба ҷаҳон муаррифӣ намуд. хонандагони ин академия дар конкурси умумиҷаҳонии Genius Kid 2017 дар шаҳри Москва соҳиби 12 медал гаштанд. мо ғолибонро табрик мегӯем ва дар оянда фатҳи қуллаҳои баландро ба онҳо орзу менамоем. дар охир бо шумо худоҳофизӣ намуда аз шумо хоҳиш мекунам ки ба шарафи ин дастовардҳо лайк монданро фаромӯш накунед ва мо аз лайк мондани шумо маълум мекунем ки оё шумо низ хурсанд шудед ё не. инчунин дар канали Агротех TG обуна подписатсия шуданро фаромӯш накунед ва мо бошем дар оянда кӯшиш мекунем ки дар бораи ин академия менталнаи арифметики Империя знанияи шаҳри Душанбе ба шумо маълумоти муфассал диҳем.